Салом алейкум, бардоро. iPhone 14 Pro Max, телефон сарсанаи зура, бардоро, ягон камбудӣ надора, бардоро. Нархиш 900 сомон. iPhone 14 Pro Max Тайланд, 900 сомон. Телефон истифода бурдага, беува истифода бурдага, сурат сеогаздагӣ дора, коробка заранг дора. 900 сом, доставкаш бепула, бардоро. Ина iPhone 14 Pro Max дуюмсор Тайланд. Ина, бардоро, тамошо кунед, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. Ба нархи арзон, шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84, бардоро. Магазини мо шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84. Акция кардем на телефон, пачкаи 900 сомон, доставка 25 шаҳр на вилоят Хатлон бепула. Ина коркуниш бардоро, нигоҳ. Любой хел модела дорум, бардоро, тамошо кунед, тамошош бепула. Любой модел телефона, бардоро, дорум, нигоҳ кунед. Шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84, бардоро. Шумо телефонои кӯҳнатона битен, болоштумтен, телефонои пачка пачка бинед. Любой модел телефонои на, бардоро, ҳаста, ҳамаи модела дорем, бардоро. На бин, шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84. Техно мегири, Хонор мегири, Реал мегири, Ҷинго мегири, Инфиникс мегири, любой модел телефона, бардоро, дорум. Ина шиша овардагем, сеташ 10 сомоне, бардоро. Шиша, стекло, агар дар телефонотон хидмон бизанед, 5 сомӣ хидтон барен, сеташ 10 сом. На, бардоро, биед, акция кардем, любой хел телефон овардагем. Шнуро 5 сомӣ акция кардем, любой хел шнуро овардагем. На, ина, бардоро, бин, марҳамат. Ина нархиш 900 сомон, iPhone 14 Pro Max Таиланд, димсор. Мегири, катагӣ мекунӣ, мега. На, бисёр духтаро дар чанба хеле мегиранд. Ина, марҳамат, бардоро.